ассалому алайкум биандагони гиромии барномаи футболи осиё. То оғози мусобиқаи футболбозон барои ҷоми кафа дар шаҳри Тошканд ва Бишкек ҳамагӣ 4 рӯзи дигар боқӣ монд. тавре иттилоъ дода будем, дастаи мунтахаби Тоҷикистон бо роҳбарии Петар Шегерти Харватӣ аз рӯзи 1 июн дар шаҳри Тошканд ҳузур дорад ва омодагиро ба ин мусобиқаи таърихӣ мебинад. ин наворҳо аз дафтари матбуоти Федератсияи футболи Тоҷикистон аз Фаридун Солиев ба дасти мо расид. даста бо 18 футболбоз тамринҳои худро шурӯъ намуда бо ҳозир шудани аъзои дигари дастаи мунтахаб такмил меёбад. тамринҳо дар ду баст сурат мегиранд. машқҳои ҷисмонӣ ҳастанду ва ҳам тактикӣ ки дар варзишгоҳи академияи бунёдкор гузаронида мешаванд. аз легионерҳо агар ҳимоятгари Андиҷон Аҳтам Назаров ва ними ҳимоятгари тими Насаф Муҳаммадҷон Раҳимов ки дар Суперлигаи Ӯзбекистон бозӣ мекунанд дар рӯзи дуввум ба даста ҳамроҳ шуда бошанд, пас Зоҳир Ҷӯрабоев муҳофизатгари дастаи Нефтчӣ дар рӯзи сеюм ва Манучер Сафаров бозигари Локомотиви Тошканд дар рӯзи чорум ба мунтахаб пайвастанд. ҳимоятгарон Ваҳдат Ҳаннонов аз Персиполиси Эрон ва Меҳрубон Каримов аз Самгуралии Гурҷистон, инчунин ним ҳимоятгарон Хусрав Тоҳиров аз Шахтёри Украина, Амирбек Ҷӯрабоев аз Кедаҳ аз Малайзия ва Парвизҷон Умарбоев аз ССКаи 1948 Булғория рӯзҳои наздик ба маҳалли ҷойгиршавии дастаи мунтахаби Тоҷикистон ҳозир хоҳанд шуд. мунтахаби Тоҷикистон дар мусобиқаи Кафа National Cup 2023 дар гурӯҳи А бо дастаҳои Туркманистон 11 июн, Умон 14 июн ва Ӯзбекистон 17 июн бозӣ мекунад. дар шаҳри Бишкек бошад, дастаҳои мунтахаби Эрон, Қирғизистон ва Афғонистон барои ҷом бо ҳам қон месанҷанд. 10 июн Қирғизистон бо Афғонистон, 13 июн Эрон бо Афғонистон ва 16 июн Эрон бо Қирғизистон ба дидори ҳам мераванд. дастаи мунтахаби наврасони 17 солаи Тоҷикистон дар давраи омодагӣ ва бозиҳои ниҳоии ҷоми Осиё 2023 дар Бангкок ҷамъомади таълимиву тамриниро оғоз кард. сармураббии тими наврасони Тоҷикистон Раҳматулло Фузайлов барои ҷамъомади ниҳоӣ 23 бозигар, 3 дарвозабон, 7 ҳимоятгар, 8 ним ҳимоятгар ва 5 ҳамлагарро даъват намуд. ҳоло дар ин ҷо ки Бобо Холмуродзода ҳузур дорад, ба мо гузоришеро пешниҳод кард ки манзури шумо мекунем. дастаи наврасони Тоҷикистон бо роҳбарии Раҳматулло Фузайлов инак омодагии рӯзи дуюми худро дар шаҳри Бангкоки Таиланд баргузор карда истодааст. тамринҳои дастаи наврасони мо дар майдони тамринӣ бо номи Alpin Management Football сурат гирифта истодааст ки дар худи шаҳри Бангкок аст ва ин ҷо ҳатто дастаҳои беҳтарини футболи Таиланд ва ҳамчунин як замони соли гузашта бошгоҳи футболи Ливерпул машқу тамринҳои худро пеш аз оғози мавсим дар ҳамин ҷо баргузор карда буд. хуб, тамринҳои тими наврасони Тоҷикистон давоми 10 рӯз идома хоҳад кард. ин охирин ҷамъомадҳои таълимиву тамринӣ дар чаҳорчӯбаи рақобатҳои ҷоми Осиё 2023 ба ҳисоб меравад ки аз 15 то 2 июл дар худи Таиланд баргузор мешавад. ёдовар мешавем ки дастаи наврасони Тоҷикистон дар 19-мин мусобиқаи қаҳрамони Осиё маротибаи 4-ум иштирок мекунад ва 2 дафъа футболбозони навраси кишвар дар даврони соҳиби истиқлоли Тоҷикистон барандаи медалҳои ин мусобиқа шуда буданд. ҳанӯз соли 2006 даста бо роҳбарии Пулот Қодиров барандаи медалҳои биринҷӣ шуда ба ҷоми ҷаҳонии соли 2007 рохат гирифта буд. соли 2018 бошад, дастаи наврасони мо бо роҳбарии Зайниддин Раҳимов дар финали ин мусобиқа бозӣ кард ва аз Ҷопон бо ҳисоби 1-0 шикаст хӯрда, ҳамчунин рохатро ба ҷоми ҷаҳонии соли 2019 пайдо кард ва ин навбат низ ҳамаи мо умед дорем ки дастаи наврасони Тоҷикистон баромади хубу аъло дар ин мусобиқа нишон бидиҳад, новаст аз он ки гурӯҳи дастаи наврасони Тоҷикистонро яке аз пурқувваттаринҳо дар ин мусобиқа медонанд, чунки Чин, Арабистони Саудӣ ва Австралия аз ҷумлаи даъвогарони асосӣ барои роҳ ёфтан ба марҳилаи чаҳорякниҳои мусобиқа ба ҳисоб меравад. хуб, соли ҷорӣ, яъне соли 2023 дастаи наврасони Тоҷикистон 4 ҷамъомади таълимиву тамринро баргузор кард, бо шумули он ки имрӯз дар Таиланд ҷамъомадҳо баргузор шуда истодааст. сараввал дар
ҷоми рушд моҳи феврал ки дастаи мо дар он ҷо тавонист бозиҳои хуб ҳам нишон бидиҳад ва барандаи медалҳои биринҷӣ шавад ва баъдан бошад дастаи наврасони кишвар дар шаҳри дамами арабистони саудӣ машқҳои худро баргузор кард ва пеш аз омадан ба Таиланд дар мусобиқаи байналмилалии ҷоми кафа футболбозони тоҷик баромад карданд ва зинаи семро ишғол карданд ва акнун дар назар аст ки 5 рӯз қабл аз оғози ин мусобиқа як бозии дӯстона ташкил карда шавад то охирин бор мураббиёни дастаи наврасони кишвар ҳолати бозигаронро хубтар бубинанд. Хуб, мушкили асосӣ чи аст? Ин иқлими шаҳри Бангкок худи шоҳигари Таиланд аст ки хеле намнокӣ дида мешавад ва ин метавонад албатта барои бисёре аз дастаҳо таъсир расонад, вале ба он хотир имрӯз дастаи наврасони Тоҷикистон хеле барвақт ба ин ҷо омаданд ки футболбозон бояд мутобиқ шавад ва мо бовар дорем ки футболбозони кишвар метавонанд натиҷаи хубро дар бозиҳои гурӯҳӣ касб кунанд. ёдрас мешавем ки ҷоми осиё 2023 миёни наврасон аз 15 июн то 2 июл дар Таиланд доир мешавад. Мунтахаби Тоҷикистон дар гурӯҳи С бо дастаҳои Чин 16 июн, Арабистони Саудӣ 19 июн ва Австралия 22 июн рақобат мекунад. ду вохӯрии аввали мунтахаби наврасони Тоҷикистон дар шаҳри Чонбурӣ ва бозии охири онҳо дар шаҳри Бангкок сурат хоҳад гирифт.